дар бозии аввали даври нимниҳоии ҷоми Тоҷикистон 2022 оид ба футбол дастаҳои хатлони шаҳри Бухтар ва Кӯктоши ноҳияи Рӯдакӣ бо ҳамқувва озмуданд. Ин дидор дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор баргузор шуда бидуни гол хотима ёфт. Бозии дастаҳо баробар сурат гирифт. Аз имкониятҳои ба вуҷуд омада футболбозони ҳарду ҷониб истифода бурда натавонистанд. Аммо акнун рохати даври ниҳоӣ аз миёни ин дастаҳо баъди бозии ҷавобӣ муайян мегардад. фикр мекунем бозӣ барои даври ниҳоӣ баромадан то бозии дигар мавфуқ монд. чӣ хеле шоҳид будем, ҳар даста бисёр лаҳзаҳои хуби голзанӣ доштанд, ба самар расонда натавонистанд ва бозӣ 0-0 ба анҷом меёфт. фикр мекунем дастаи Кӯктошни бозии хуб нишон дод ва хостан исбот кунанд дар ҳақиқатан онҳо мехоҳанд ба лиги олӣ бароянд, вале камбуди мо низ бисёр аст, хусусан дар хатти ҳамла ва дар хатти нимоҳият ва то бозиҳои оянда ҳаракат мекунем, камбудиро ислоҳ кунем. Все ребята выложились на 100%, имели 200% момент, когда должны были забивать. Ну, не забили, это футбол. Ну, Хатлон лидер чемпионата Таджикистана, поэтому всегда мы дали очень хорошую игру, и я очень доволен ребятами, все выложились на 100%. ҳамзамон дастаҳои Истиқлоли шаҳри Душанбе ва Эсхатаи шаҳри Хуҷанд низ бозии якуми даври ниманиҳоии ҷоми Тоҷикистонро доир намуданд. Ин вохӯрӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор доир шуда бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи Истиқлол ба анҷом расид. Ягона голро дар дақиқа 78 Далер Имомназаров аз зарбаи ҷаримавӣ вориди дарвозаи Эсхата намуд. Бозиҳои ҷавобии марҳилаи ниманиҳоии ҷоми Тоҷикистон рӯзҳои 15 ва 16 октябр доир мешаванд.